20 октябр дар ноҳияи восеъ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар шаҳраки Ҳулбук зеристгоҳи барқи 110-35 ба 10 киловолтаи восеъро мавриди баҳрабардорӣ қарор доданд. иншооти нави соҳаи энергетикӣ ба истиқболи ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва мусоидати молиявии Бонки Осиёии рушд бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир сохта шудааст. фармоишгар иншоот ҷамъияти саҳомии кушодаи барқи тоҷик буда, паймонкор ширкати консорсиум Генсер ва Ҷенерал Электрик мебошад. ҳаҷми маблағи умумии лоиҳаи мазкур 12.3 миллион долларро ташкил медиҳад. лоиҳаи мазкур яке аз қисматҳои асосии лоиҳаи барқарорсозии нерӯҳои барқи обии Сарбанд бо иқтидори 240 мегаватт ба шумор меравад. ин лоиҳа қисмати ДА буда барқарорсозии иншоотҳои Сарбанд 110 киловолт ва аз навсозии зеристгоҳи рӯдакиро дар бар мегирад. мақсад аз татбиқи лоиҳаи мазкур аз навсозии пурраи таҷҳизотҳои барқии зеристгоҳи восеъ 135 ба 10 киловолт, сохтмони зеристгоҳи барқии 110 ба 10 киловолти рӯдакӣ ва сохтмони хатти интиқоли барқии 110 киловолт байни зеристгоҳи восеъ ва рӯдакӣ мебошад. сохтмони зеристгоҳи барқии рӯдакӣ бошад дар оянда имконият фароҳам медиҳад ки барои аз сарбории пурра озод намудани зеристгоҳҳои мавҷудаи 135 ба 10 киловолти даҳана, 35 ба 10 киловолти автобаза, 135 ба 10 киловолти восеъ аз байн равад. ҳамчунин талафоти технологии нерӯи барқ дар хатҳои барқии 10 киловолти ҳамин минтақа то 13% кам мегардад. зеристгоҳ бо мақсади саҳмгузорӣ дар як аз ҳадафҳои стратегии мамлакат, саноатикунонӣ бо суръати кишвар ва таъмини аҳолӣ бо нерӯи барқ, ташкили ҷойҳои нави корӣ ва баландбардоштани иқтидори энергетикии мамлакат сохта шудааст. иншооти мазкур бо таҷҳизоту технологияи муосир муҷаҳҳаз гардонда шудааст ки дорои сифати баланд аст. дар зеристгоҳи навбунёд 15 нафар мутахассис ки сокинони маҳаллӣ мебошанд бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин гардиданд. зеристгоҳи 110-35 ба 10 киловолт ки имрӯз аз ҷониби асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мавриди истифода барои қарор гирифт, дар минтақаи Кӯлоб яке аз калонтарин зеристгоҳҳои барқӣ мебошад. зеристгоҳи мазкур пурра таҷдид аз навсозӣ гардид. трансформаторҳои қуввагӣ 16000 ки бо сарборӣ кор мекарданд бо трансформаторҳои қуввагии 25000 киловолта иваз шуданд. тамоми таҷҳизотҳои барқии зеристгоҳ ба таҷҳизотҳои барқии замонавии ҳозиразамон иваз шуданд. ин имконият медиҳад ки талафоти нерӯи барқ дар минтақаи Кӯлоб камтар гардад. эътимоднокии таъминоти барқ дар ноҳияи восеъ ва қисман шаҳри Кӯлоб боз ҳам беҳтару хубтар гардад. баъди мавриди истифода қарор гирифтани зеристгоҳи 110 ба 10 рӯдакӣ, бори зеристгоҳҳои барқии 135 ба 10 киловолти даҳана, 35 ба 10 киловолти Абдулҳайзода, 110-35 ба 10 восеъ кам карда шуд ва зиёда аз 5000 муштариёни ҷамоатҳои деҳоти Худоё Раҷабов ва рӯдакии ноҳияи восеъ аз ин зеристгоҳ пурра бо барқ таъмин гардиданд. дар ҳамин ҷо президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зеристгоҳи барқи 110 ба 10 киловолти рӯдакӣ ва хатти интиқоли барқи 110 киловолтаи восеъ рӯдакӣ дар деҳаи меҳнатободи деҳоти ба номи Абоаблоҳи рӯдакиро тариқи маҷозӣ мавриди истифода қарор доданд. بعد از بخش نمودنی تگمه رمزی از جانب شما در زیرستگاه 110-35 به 10 کیلووات واسه زیرستگاه 110 به 10 کیلووات رودکی هواشتای سطح انتقال برق 110 کیلووات واسه رودکی زیر شدت قرار گرفت. بعد با استفاده دادن زیرستگاه زیاده از 25000 اهالی سه جماعت ناحیه واسه با برق خصوصی تامین گردیدند. منیجری و نقشه‌گیری و ساختمان شبکه‌های انتقالی برق مستعمل دارند. аз зеристгоҳи барқи 110-35 ба 10 киловолт 25000 аҳолии деҳоти ба номи Абоаблоҳи рӯдакӣ ва 200000 аҳолии ноҳияи восеъ истифода мебаранд. иншооти мазкур низ ба ифтихори 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо маблағгузории Бонки Осиёии рушд бо сифати баланд ва ҷавобгӯ ба талаботи замони муосир
сохта шудааст. зеристгоҳ барои таъмини аҳолӣ ва корхонаҳои саноатӣ бо барқ пешбинӣ гардида бо таҷҳизоту технологияи нав муҷаҳҳаз гардонида шудааст. дастгоҳҳои зеристгоҳ дорои сифати баланд буда дар бозори дохилӣ талабот ба он зиёд аст. дар иншооти навсохт 16 нафар сокинони маҳаллӣ ба кор ҷалб гардиданд. роҳравҳои иншооти мазкур пурра сафолакпӯш гардида гирду атрофи он чароғон карда шуда бо деворҳои иҳотавӣ маҳкам гардидааст.